Ассалому алейкум ба ҳама мардуми тоҷик, ба ҳама мардуми муҳоҷир, ҳама нафарҳое ки видеои моро тамошо мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед, бовар мекунед ай мо билет мегирем. Ҳаматон дар ҳурмат, раҳмат бошед ҳаматон. ай ҳаматон миннатдорум. Дар аэропорти Дамадедба қарор дорем. Ростӣ бисёри видео монда бигем ки дар бораи рейсҳо ва баъдан парвозҳо ай бародаро билетҳои харидагишонро пурсида будем ва хостем ки ҳамин видео монда нарх навои билета камтар маълумот диҳем ба шумо ки ҳозир бигирен чӣ хелай ва наздик шава, шояд пагаҳ дига арзон ё ки қимат шиданаш мумкин е. ҳамин рӯза дар назар дорем 25 число. Москва душанбе Урал компания бигем ай 14 то 15,000 ки дастрочниам бигирен 14-15,000, охири моҳдам бигирен охири моҳда 14,000 ки дар ои видеомонам гуфта будам, шояд баъзеҳо наида боша. Урал компания ай ҳамаи шаҳрҳои Россия ба ҳама шаҳрҳои Тоҷикистон, ай Тоҷикистон ба Россия задержка кати парвоз кардеста ки баъзе вақт дар вақташ, баъзе вақт 5 соат, 1 сутка то 2 суткара бигем дар аэропорт задержка мешава ва одамо мондестиянд, лекин парвоз кардестиянд. Мисол рейсшон отмена шава, дар дигар рейс автоматически оформен мекунад авиакомпания худаш ва парвоз мекунанд. Москва душанбе бигем компания Ютер то 27 ҷои холӣ надора ва баъд ай 27 ай 15,000 то 19,000 ки 15,000 охири моҳда 19,000 28 яъне ки дастрочнида. Москва душанбе Сомон Айр ай 19 то 27,000 ки хела функсияҳои хуб дора. Мисол нашуд возвраташ, нашуд бигем ки дина рейс буд, як рӯз задерж кашид, худаш пассажироша гостиницаи аэропорт буд, бо иншаллоҳ ки бегаҳ парвоз мекунад. Ва ай Россия ба Тоҷикистон рафтан и компанияҳода бигем ки тест дар кор нест. Фақат ай Россия ба Тоҷикистон рафтан ай ҳамаи шаҳрҳош парвоз кунанд, лекин ай Тоҷикистон ки ба Россия биёен дар корай ва мепурсанд. Москва Кулоб Урал компания фақат парвоз мекунад ки ай 10 то 17,000. Москва Хуҷанд чӣ хел ки пеш компания Эстеонам парвоз мекард, уро отменид кардан. ҳозир фақат Урал компания парвоз кардеста ки 15,000 дастрочниам ба охири моҳам бигирен ҳамин нархҳоай. ва ай Тоҷикистон ба Россия мегем ки ай душанбе Москва варианти арзонаш 30-33,000 ки мисол хеле ай пештара да хубтар шидаге ки то 43-45,000 мегирифтем. арзон 38,000 ҳозир 30-33,000 шидагай ва фақат моҳи марта дар назар дорем. Кулоб Москва ай 28 то 31,000, Хуҷанд Москва ай 28 то 32,000 ва нафарҳое ки мегӯянд ки через Узбекистон бирем ё ки через Узбекистон биёем, ҳозир айда прямой равем, прямой биёем, хубтар меғалта ки мисол чӣ хел ки пеш буд арзонтар, ҳозир худшон бигем узбекҳо через Тоҷикистон рафтестиянд қимат шидагиай. ва нафарҳое ки мегӯянд ки граница перескат кардан дар корай, ҳамин моҳи марда то Армения то 30-33-35-36,000 гирифта будем ва ҳозир уже ай 40 боло шидагиай. моҳи апрел дар нархҳо ёфта метонем. Турсия уже рейсҳои навшам намондай, ҳамхе қиматай. ай як тараф даже амҷа рафтанаш гуфтем гапо худаш 35-40,000 шидагиай. вариант нестай. пеш мегирифтем, ҳастанд одамое ки дар ини рӯзҳо билетшон гирифтагием ки 15-16-18,000, ҳозир он нархҳо нестай. ва дар ҳар як видеом номером дар комментариям ҳастай. ягон савол, ягон нофаҳмоӣ, ягон чӣ боша занг мезане, иншаллоҳ мепурсе. ва одамое ки ай программа билет мехарен айни замон, мисол айни вақти пеш мешид мехариден мешид, ҳозирашда мисол нагирен ки ба бӯи 500 рубл 700 рубле ки авиакасса мемонам, мисол ҷавоб мега телефон қади мехарен. охири вақт бисёр ҳолатҳо шидеста мода ки билетам мехаранд, числош алиш мешава, пеш мешава, ё ки барвақт мешава, сообщение мерава, ё ки намерава. баъзеҳошда мондестиянд, билетшон сӯхтестай. боқӣ монда паноҳи Аллоҳ, зинда, сарбаланд, хонаобод бошед.